ручко нархш сар мешавад духтаракои хушру ай 20 дирам то 10 сомона 20 дирама доран 30 40 50 дирам 1 сомон то 10 сомона ручка доран ира бинен бренди лабубу ба соат доран соаташ кор мекуна барои кудако хирсан шидан шавқман завқман шидани мактаб инами обязательно духтаро шумо да тавсия метим ай ҳамио харидорӣ кунем пачка ҳаме фурӯшен дона ҳаме фурӯшен пачка дона ҳаст ай 20 дирам то 10 сомона ручка дӯстони азиз марамад даромадгоҳи 12 тарафи тилобозор магазини шаги дасти чап мегардем панҷум магазин мешавад ҷои акай мирзои дӯстони азиз ҳами ручкаҳое ки дар ҷо дидесен ҳамаш оригиналоша духтарако бовар кунем ручка ки ниё 20 дирам гуфт ман дар дигар ҷо 50-60 дирам дидагим шок цена ҳай қаламои оддӣ баъд любой намуд қаламо пачка дона любой хеле аста ира бинен духтарако ина қаламои ранга хулас любой чи дорам бо нархи дастрас 1001 намуд вибр дорам бовар кунем ин якошам бинен духтарако мегум ки барои завқман шудани фарзандотон ҳатман ай ҳамин намуд ин мина ай ҳамин намудо бигирем агар хонданӣ ам набошанд ки ба завқи ҳамин чизошон мехаранд гуфти гапа дарсашон мехонам фломастерам чанд намудоша дора ин фломастере хулас фломастеро ин қалама бинен чихе вибрш калонай ина духтаракои хушрӯ бидавен ки тамом нашавад доставкаам доранд лучи ай пеш биёенам хеле вибри калону нархи дастрас қатид ай ҷои салқинак харидорӣ кунем марҳамат дӯстони азиз ин амиро чи качора диден чихе хушрӯ ранг дига ҷору 3-4 сомони 10 сомонай байна бо бренди лабубу ин намуд иш фломастере ручкаи рангай ручкаи рангай духтаракои хушрӯ ин қаламора бибин чихе интересни ай мегум ку завқман кудако завқман шаванд ам хеле чизакои интересни харидорӣ кардан дар кора марҳамат духтаракои хушрӯ оптови дафтарам доранд ҳама намуду чи барои студентҳо чи барои аз кудакои нолавой то синфи 11ра баъд сифатҳои бошон беҳад хушрӯ оптови гуфтем ку ҳами фарзандои мо хечон аллакай оптове да ҳар я оила ай 1 то 5-6 кудак ҳастай биёем бо нархи дастрас назар ба дигар ҷойҳо арзонтар харидорӣ кунем чуноне ки гуфтем аз нолавой то синфи 11 дӯстони азиз ба касе ки китобмонак мепурсид ина китобмонакҳои ҳам доранд чанд намуд вариантаҳо ҳастай пас мешавад баланд мешавад ғайра ин чанд расветкаи дига дорад дневникам ҳастай дӯстони азиз хулас ин дафтарҳои диден чихе хушрӯи вибрш калона бо медонем ки мардонаву занона ҳастай ин вариант барои мардако нағзай ини духтарако роза нағзай дигару дигар 1001 намуд хулас дафтари мактаби аз синфи 0 то синфи 11 то студентҳоро ҳастай суроғабозори корвон даромадгоҳи 12 тарафи тилобозор дасти чап панҷум магазин ҷои акай мирзо албом духтаракои хушрӯ инам ҳамчун аз синфи 1 то синфи ҳамун каси да дар кора ҳамун варианта хулас аблошкоҳо ҳастай дӯстони азиз чанд намуд вариантако баъд ана кудакое ки нав ёд мегиранд барои планшетаян кур мекунанд ҳам планшет доранд ҳам доска ана ин доскаша духтаракои хушрӯ бо планшетшам доранд ина духтаракои хушрӯ планшетишам ҳаста ирам беҳад зурай ина ручка дорам менависам бо кур мекунам ин ҳарфҳоро ёд гирифтанда варианти беҳтаринай барои сураткашӣ барои ҳарфнависӣ хулас марҳамат дӯстони азиз ҷои акай мирзо биёем бо нархи дастрас конставар мешавад конставар 1001 намудай бо нархи дастрас баъд ин хеле вошкоҳои чӯбӣ дора ки мақсад удобни пласт ай пластмаза чӯбӣ нақстара ин намудошам ҳастай ин ами барои нолавоиҳо духтаракои хушрӯ нами вариантҳо 50 сомон шок цена нолавои 1-2 духтаракое ки майда хелакан варианти зура иён 50 ин ами 50 ҳамаш 50 сомон шок цена варианти хулас хурдакак барои гудакои темболи майдача қадан ку ин ёш 50 сомон ин қатор ана иён 50 на иёрам 50 сомон шок цена ҷои акай мирзой ин қатори поён 50 сомон боло чи 70 баъд 50 сум 70 сум 100 сум 100 чанд сум то синфи 11 сумка ҳастай вибри калона нархи дастрас ҳами полкае ки инҷоро нишон додем ана миёш 50 сомон ай 50 сомон то 120 сомона любой намуд сумка доранд ҳамаи сумкаҳошон борои фирминян борои оригиналан дар мошинка ба ҳазур мешаванд ягон чи намешавад аллакай гузаштем ба қисми духтаракҳои подростковӣ ай синфи 5 боло ай синфи 5 то 11 120 сомон сумкачо бренди диорай фендияю литвтонаю як дунё вибра карочи номоиро бигири ку пага мешавад хулас нархи дастрас сифати дараҷаи олӣ дар ҷои акай мирзо даромадгоҳи 12 тарафи тилобозор магазини шаги медонем панҷум магазин мешавад духтаракои хушрӯ ҷои салқинаки ҷои зури бада ин даромадгоҳи 12 духтаракои хушрӯ дуромаден омада ҳисоб кунем панҷум магазин ҷои акай мирзо бинен шумо да нишон метиҳанд ира бинен духтаракои чихе сумкачаҳои необични эксклюзив доранд нархошона бо намегӯям чихе дастрасай
оли мегем пенал надоштан духтаракои хушрӯ пеналҳои ойнадору шонадор ай 5 сомон дар асл сар мешавад то боиша доранд то 45 сомона ин вариант нархаш дига ай оли 5 сомонашам бо ман нишон метиҳам ина духтаракои хушрӯ дидена пеналҳо чи варианти зур дорад духтаракода варианти зур айне хеле шона мекунам мисаршона дар мактаб париадични духтарак мешавад ира бинен хулас ай 5 сомон то 45 сомона бо наген анами 5 сомона духтарако ё 5 сомон нестай 5 сомон вообще дига ҳай ина бинен як дунё вибр дорам суроға бозори корвон дар омадгоҳи 12 тарафи тилобозор дасти чап 5 магазини шаги ҷои салқинак ина 5 сомон шай духтарако касе ки дастиш намераса метона 5 сомон хара метона 10 сомон хара 20 сомон хулас то 45 сомона эксклюзив вариантакон дора иша бинен бо шубагия духтаракои хушрӯ бо ин хеле вообще шикарни бад гуфтум ку боирам дорам марамад ба ҷои акаи мирзо биёен хардорӣ кунем дар омадгоҳи 12 5 магазин ай магазини 12 будай духтаракои хушрӯ бо ин сроғаша нав дидемо марамад биёен аз наздик бинен хардорӣ кунем бо нархи дастас вибри калон констовар дар хизмати шумо ҷой гуфтем ку салқинак дига ҳоҷат ба ҷои гармову чи рафтан нест бо нархош арзонай бо наген ҷои салқин қиматай ҷои салқине арзонай ассалому алайкум духтаракои хушрӯ дар омадгоҳи 12 меравем мағозаи констовар ман барои шумо нишон метиҳам дар омадгоҳи 12 дуромадем амха магазини шагӣ мерем духтарако магазини шагӣ медирем нигоҳ кунед якум не дуюм не сеюм чорум магазин мешавад духтаракои хушрӯ панҷум магазин констовар барои духтарако бачако школьник дӯстони азиз духтаракои хушрӯ иҷа омаден дасти холӣ намебарен сумкаотон ҳаст пеналҳо ҳаст дафтар ручка любой намуд бо майли ама пилсш медонед ача иҷаам қа салқинаки хушрӯай меян гуфти гапо дам гирифта арақ накада бефара нашида харидакотона мекунед мерен ай синфи 1 то синфи 11 ра сумкаҳои духтарӣ бачагӣ ҳама намудаш падрасткови ҳастай духтаракои хушрӯ констовар ана меёра меган 1001 майда чӯйда бо нархоша намеген ҳами қа арзонай ки хай чун ҳар вақта назар ба дигар ҷойҳо нархошон ба кулагӣ фарқ мекунад касе ки не хеле ручкаҳои саъдор мепурсад чизои эксклюзив беҳад бисёр дора барои шавқманд шудани фарзандотон метонем берам ин мағоза чизакҳои интересни чизакҳои хушушон харидор кунем вибри сумкарам беҳад бисёрай чунане ки гуфтем ай синфи 1 то синфи 11 дар омадгоҳи 12 дасти чап магазини шагӣ 5 магазин мағозаи констовар духтаракои хушрӯ марҳамат када биёен аз наздик бо нархи дастрас харидорӣ намоед дӯстони азиз